Ассалому алайкум, подписчикои азизу меҳрубон ва ҳама он нафароне, ки нав ба канали мо дохил шидем. Ҳамаи шуморо ман ба канали худам хушомадед мегӯям. Умедворам, ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастем ва видеомона сар мекунем. Айчунин манзараи зебои бигем, ки ошпазӣ, оши як ба як, не оши дуба як. Дар инҷа духтаро шавҳарам барои бигем, ки амон бачаҳои ғарибо ош тайёр кардастиянд. Бигем, ки устоҳода хеле ош тайёр кардастиянд, оши дуба як. Дар инҷа тайёр кардастиянд. Бо хай видео карда мадароӣ кардам. Ман хостам, ки хел барои шумо нишон диҳам тарзи тайёр кардани оши як ба як, не оши дуба як. Дар инҷа хай пиёза камтарак жарид кардан, баъди боша гӯшт андохтан. Гӯшта сирх кардан, баъди гӯшт боша 3 та сабзии саъата андохтан. Баъдан хел сабзиёро ҳамаша андохта камтар жарид мекунанд. Ман ку ба ҷои ваё озвучка кардистам. Чи видео худаш овоз доштак, овози телефон, овози музика, овози ҳамаи чӣ буд дар ин. Ман овозша нест карда айсар озвучка кардистам духтаро баҳри шумо. Чӣ хеле ки шумо дидаистед дар инҷа дегшон пур шид, ози шумо мегӯед, ки вой ин ози бринҷа дар куҷо меандохта бошанд, нахӯча дар куҷош меандохта бошанд. Лекин не духтаро, ин чӣ хеле шида, ин мӯъҷиза шида, чӣ шида, ҳамаш дар ҳамин дег ҷо гирифтае. Дар инҷа боша андохтиянд ову нахӯда ҳамаи чизша. Нигаҳ кунед, ки бо бринҷша ҳатто андохтиянд. Бринҷам дар ин ҷо шида, хеле ош тайёр шид, бигем, ки дар ҳамун дег. Манам ранги шумо ҳайрон шидам, чӣ хеле ин худаш вақте ки сабзиро андохтанд, деги худаш пур буд, ин чӣ хеле ҳам бринҷу ҳамаша бурда дар ҳамин дег. Хулоса як оши зебо, як оши бигем, ки хеле бамазза шида. Ай кадом ҷиҳат ман мегӯям бамазза шида, чунки ҳамун коргарое, ки оша хӯрдагиянд, ё бурдан оша додан, хай худшонам хӯрдиянд. Ҳамун оша бурдиянд, ҳамун устоҳову ҳамун одамое, ки ош барои ҳамвор ош кардагиянд, голос кардагиянд, бо бениҳоят голос кардагиянд. Голосша бо ман бароӣ карданд, беҳад миннатдоргӣ кардагиянд барои ин оши бамазза. Баъд духтаро бисёри ай ӯ коргаро урус будагиянд, рисиқати буд голосошон. Бигем, ки беҳад миннатдоргӣ кардагиянд. Дар инҷа шаҳри Челябинска духтаро ман хостам, ки баҳри подписчикои ман камтар навор кунанд. Хеле як бигем, ки манзараи хушрӯ шидагияй ҳозир. Вақте ки мо рафта будем, ҳамаи ҷо пури барф буд. Мо иҷора надида будем. Насиб кардаги боша, бояд ки бирем, хай мебинем. Баъд бо ай наздик шумода видео мекунам. Иҷада хай шум видео кардистиянд. Дар инҷа боша ман худам дар хона галупси кардистам. Галупсиро кардам, шидам чандборо, ки дар каналам галупси тайёр кардагим, дигар тарзи тайёркунишам нишон надодам. Шахсоне, ки галупси тарзи тайёркуниша агар дидан мехоҳанд, дар канали ман ҳаста, метавонед, ки баъзур даромада тамошо кунед. Дар инҷа нон пухтистам духтаро. 2 та нон пухтам, 1 сирхак, 1 зардак. 1 таи дигараш мондагия бу дар духовка, 1 таи дигараш. 4 та нон кардам. Дар инҷа боша ман дар духтури дандонам
камтар кор доштум. дар инҷа духтаро якам тарақ харид кардам. пеши хона мошин омада. хеле чизое ки баъз бинем ки бояд ай бозор бигирӣ. ҳарчи ҳамин пеши хона гирифтам. инҷа тарбуз гирифтам, тарбузу харбуза гирифтам. баъд инҷа болгарский гирифтам, помидор, инҷа да боинҷон. дар инҷа боша бодрингай. И харидоям ки чиеда баъз бина ай бозор каданаш чи қийтаракай. инҷа да намак будай. як линчаш 10 сомон будай. баъд гирифтам. як линча гирифтам. дар инҷа боша духтаро торти наполеонай. ҳар чизе ки дар ин торти наполеон лозим мешавад дар рӯи экран навистагиай, ба кадом маҳсулото тайёр шудагиай. ира як подписчики беҳтарини мо тайёр кардагиан, ҳатто камера кардагиан, ҳатто навистагиан чиё лозим мешавад. баъд мадароӣ кардан, ҳунари моам қадр кунед, гуфтан дар каналтон ҷо кунед. ман бениҳоят хурсанд мешавам гуфта. барои ҳамин ман хостам ки дар байни видеоҳом ҳамира ҷо кунам. духтаро агар шумо хоҳишманд бошед, хостем ки ёд бигирен хеле духтараки ҳамин пешқадами мо, хоҳараки мо одди када ҳаминҷода ҳамаша навистагиай, чӣ хел тайёр кардагиша метавонем ки ай рӯи ин нигоҳ када вақтон ягон чӣ бигирем. и хоҳараки мо хостем ки дар нами савобе ки мо мегирем ай рӯи ҳамин кормон дар нами савоб ёрам шарик шавам. қадр кунем хоҳараки мода, фикру ақидаотона бинависен. нарушда мехоҳам ки комментариҳои хуб баҳри ҳамин хоҳараки мо бинависен, то ин ки завқшон дучанд шуда анами хел баҳри мо чунин пухтупазҳо тайёр кардан гиранд. баъдам подписчикои азизу меҳрубони ман, ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. барои ин қадар суханҳои неке ки баҳри мо мезанем, ин қадар суханҳои хуб менависен, бениҳоят миннатдорам, бениҳоят миннатдорам. падару модарамона раҳмат мегӯем. ин қадар дуоҳои хуб метиҳен. бовар кунен, мо бениҳоят хурсанд мешем. и дуоҳои шуморо дида, гапҳои хуби шуморо дида беҳад хурсанд мешем. духтаро бовар кунед. дар ин дунёи дурӯза бигӯем ки ҳамин гапҳои хуб, ҳамин фикрҳои хуб мемонанд. барои ҳамин ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам.